салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам навори имрӯза материалҳои новинкаи аҷоибот фасони анами хеле глянс мегам, бисёриё глянс нест духтарако. ия материали хеле ҳарир ба ҳарир монандакай аҷоиб фасон хеле хулоса бори дубае 3 метрш 500 сомон. Керамик арабика будай духтаро хай дубайский охе. Ина духтаро болошона нигоҳ кунем 4 расветкай поёнаш нехелина духтаро. Дизайнери сер сангай доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ дорем. Касе да маҳвлай марҳамат скриншот да WhatsApp равон кунед. 3 метр 500 сомон. духтарако комбахтои фасони анам хели дубайский чанд бор мепурсидед омадай 800 сомон. чӣ холаш қатия духтарако нигоҳ кунед. Инаҳа духтаро. Ина духтарако арусаки. Ина кабути электрик. Ина арусода инами чизо беҳад лозимияй. Ина духтаро 800 сомон 3 метр чӣ хол доранд духтаро. Ина касе дар кораи марҳамат метавонед заказ кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон, районҳои Тоҷикистон ҳама ҷода доставка дорем.